сарраёсати марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон бо нашри як баёния хабарҳои нашр шуда дар бархи аз расонаҳо дар мавриди бо иштибоҳи марзбонони тоҷик рух додани ҳодисаи тирпаронӣ дар минтақаи қисми марзбонии Исфараро рад кард. Дар ин ҳодиса ки шаби 7 январи соли ҷорӣ рух дод, як сокини маҳаллӣ захмӣ ва як тани дигар дар бемористон ҷон бохтааст. дар изҳороти расмии сарраёсати марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ки рӯзи 23 январ пахш шуд ва як нусхаи он дар ихтиёри Радиои Озодӣ қарор гирифт, гуфта мешавад ки соати 21:20 7 январ дар гузаргоҳи марзии Исфара дар наздикии рӯстои Маҳрами шаҳри Конибодо марзбонони тоҷик як мошини нави Жигулиро ки дар он 5 шаҳрванди Тоҷикистон қарор доштанд барои тафтиш манъ карданд. Аммо бар пояи ин изҳороти нирӯҳои марзбонии Тоҷикистон ронанда ба сабабҳои номаълум мошинро ба зудӣ аз маҳал ронд ва ҳангоми ҳаракати тунди мошин пои яке аз марзбонон осеб дид. Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон мегӯяд ки бар асоси муқаррароти марзбонӣ низомиён дар оғоз ба ҳаво тирпаронӣ карданд, аммо ронанда ба ҳушдорҳои онҳо итоат накард ва марзбонон маҷбур шуданд ки ба тарафи мошин 2 маротиба тир андозанд. Бар пояи ин изҳорот дар натиҷа 2 нафар аз афроде ки дар мошин ҳузур доштанд захмӣ шуданд ва яке аз онҳо Абубакр Бобоев рӯзи 17 январ дар бемористон даргузашт. нирӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон мегӯяд ки дар ҳоли ҳозир достидонии низомии гарнизони Суғд дар мавриди ин ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ боз карда тафтишот оғоз шудааст.